салом алейкум бародарон ва хуарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз якҷоя як маслиҳат мекунем бародаро. Якҷоя маслиҳат мекунем. Чӣ маслиҳат мекунем? 80% тамошобинои канали ма дар Россия тамошо мекунанд. Ин маълум мешавад ки мисол бисёри бародарони мо, бародарони хуарони мо мисол аз Тоҷикистони мо дар Москва ҳастанд ва аз Москва моро тамошо мекунанд. Ва ман мехоҳам ки ба манфиати мисол ҳамаи шумо шавам. Ман намехоҳам ки ман видео партон шумо тамошо кунед, ман фоида бинам хеле. Ман мехоҳам ки шумо хурсанд шавед. Барои ҳамин насиб карда боша ватан мерем. Аз ватан мо хостем ки якчанд нақшаҳо дорем ва мехоҳам ки қатъи шумо маслиҳат кунем ки мисол вақте ки ман ҳамин корро кардам, шумо мара чикор кунед, дастгирӣ кунед. Ба ҳамин хотир чикор мекунед? Якум фикр кардем ки мисол бисёр ё 1 сол, 2 сол ё ин ки 5 моҳ, 6 моҳ чанд қариб боша дураи ватанаем мисол. Хостам ки якум қисм дар бораи чӣ шава шаҳру ноҳияҳо рафта видео кунам. Яъне кадоме ки бо дар Тоҷикистон бошед, мехоҳам ки қатъи ман якҷоя видео кунем. Чӣ хел? Мисол ман вақти я ноҳия я шаҳру ноҳияҳо мерам, мара дар он ҷо мисол нишон диҳад ки биё иҷа бирем, мисол иҷара видео кунем, ихелӣ кунем, ягон ҷода мисол меҳмониам мерем, мисол қабул кунем, меҳмонам мешем. Мисол ира чӣ хел мекунем? Як дар комментария менависем, мисол чанд нафаре ки як шаҳрро интихоб мекунам. Мисол ман мехоҳам ки Ваҳдат бирам, мехоҳам ки Помир бирам. Мисол як ҷое бирам ки яъне ҳамун нафара хоҳишаш зиёд боша ки мисол тамошобинам шавад ки мисол масраф мекунем, дар масрафи мо мисол як фоидаи шавад. Барои ҳамин ҳаракат мекунем ки мисол дар комментария бинависем ки мисол якум қисм аз куҷо сар кунем. Мисол ёвон бошад, ёвон 100 нафар ёвон бинависа, якум аз ёвон сар мекунем. 200 нафари дигар мисол аз Ваҳдат ё ин ки Кӯлоб сар кунад, мисол ана ҳамунҷа мерем видео мекунем. Чӣ хел видео мефорад ҳам хел ташкилиш мекунем. Барои ҳамин менависем ин якум қисмай. Дуюм қисм дар бораи пранк. Гуфтем пранк синемат кунем дар Тоҷикистон. Дар ин бора чӣ мегӯем? Мисол бинависем дар онҷа. И дуюм қисмае ки мара бояд шумо чикор кунед, дастгирӣ кунед ки ман ҳаракат мекунам ки видеои хуб барорам. Барои ҳамин дар Тоҷикистон медонед ки ҳама интизор аст. Барои ҳамин мехоҳам ки фикрҳои шуморо бигирам. Ва сеюм хостам ки як рӯз дар Тоҷикистон ҳамроҳи подписчиком чанд нафаре боша, як рӯз гузаронем. Мисол як рӯз бо ҳамроҳи подписчико дар Тоҷикистон вақт гузаронем ва рӯзи хуб гузаронем. Ин ҳамаш аз ҳисоби ман мешавад. Тамошобинои ки мисол мара тамошо мекунанд, мара дастгирӣ мекунанд, мисол мехоҳам ки ҳамо хирсанд бошанд, фақат ман не мисол. ҳама каса мехоҳам хирсанд бошем. Ба ҳамин хотир чикор мекунем? Дастгирӣ мекунем. Чӣ фикру ақидае дорен? Дар комментария менависен ва илтимос мекунам ҳозир дар рӯи экран мебарад инстаграми Али Акбар ТЖ. ҳатман ва ҳатман дар онҷа подписатсия кунем ки ман дар онҷа эфир мекунем. Мисол саволу ҷавобтона дар онҷа бо ҷавоб метам. Ба ҳамин хотир ҳозир дар омада дар инстаграми ман чикор мекунем? Подписатсия мекунем. Дегар миен баъд бо давом метавем гап занем. ёд кардам очаҷон хонаву айвони тра, нони гарму шакарови лаби чагдони тра. хуш фикр мекунем ки бисёриётон подписатсия кунед, накарда бошем баъди видео бидроем подписатсия кунед ҳатман ки дар он ҷо бисёр суҳбат мекунем. боз метавонед ки фикри худатонро нависед ки ина ихелӣ кунед, ихелӣ зур мешавад, ихелӣ кунем, мо ихелӣ дастгирӣ мекунем, ихелӣ видео кунем, бо зуртар мешавад. Чӣ хеле ки мисол шумода маъқулае ва ман мехоҳам ки мисол беҳтарин видеоро барои шумо кунам ва масраф ҳам мекунам дар ин бора. ба ҳамин хотир чикор мекунем? Дастгирӣ мекунем. Тоҷикай, ӯзбекай, чизе боша, ҳатман дар видео лайк мемонанд, дар канал подписатсия мекунанд, колоколчика зер мекунанд ки видеое ки мепартонам якум дар шумо равад ва тамошо кунед. Ками кам бародаро вақто набоша, агар вақте ки ман видео мепартом, илтимос мекунем ки 1 минут ё ки 2 минутча тамошо кунед. Ва баъде ки мисол бекоштем бо даромада аз аввал то охир нагузаронда тамошо кунед. ин барои ман дастгирӣ мешавад. Видеое ки ман мепартом мисол 3000, 4000, 5000 то 20000 лайка мегирам. мисол дастгириш метавонад ки ба воситаи имо, WhatsApp ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ видеои мара паҳн кунанд, силкаша ки дигарҳо ҳам тамошо кунанд, барои ман дастгирӣ шавад ва якҷоя хушбахтона видеои хуб кунем. бисёр гапро давом намекунем, фикротонро бинависен. иншолло ки якҷоя бо як видеои хуб мекунем ва дар оянда бисёр нақшаҳои хуб дорем. шояд ба Москва равем, шояд ягон кори дигар кунем. хаёли нақшаҳо зиёда. дастгирӣ мекунем, як ҷоя пеш меравем. ҳар куҷое бошед, дар ёди ватан бошед, дар ёди падару модар бошед,
дар ёди фарзандатон бошед, иншолло ки ба ҳамаш мерасем. боқӣ дар паноҳи худованд бошед. Ochajon, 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 jon, ochajon.